ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардро чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Видеои пешна да бардро касе лайк мондаги набуд дар видео не ки лайкора биҷихен. Гӯш кинен ки дар ин навор чӣ ҳастай? Комбайни фурӯшӣ барои гандима мезана. замини холӣ ҳастай бардро 32,000 сомон. Ай шаҳри Душанбе хонаҳои заминиам бисёр рӯй кардагиам бардро. Касе ки мақсад ай шаҳри Душанбе хонаи заминӣ кофтесен видеора тамошо кунен то охирша. Ва дӯстони азиз квартираҳои арзон омада бисёр рӯй кардагиан, не ки ман дута қызиқша барои шуморо гап мезанам. Ду хонаи ҳами квартираи арзон ша. Чорхонага квартира ҳастай нархиш 190,000 сомон. Чорхонага 190,000 сомон. Сехонага квартира ҳастай нархиш 141,000 сомон. ولی مرا باور نمیکنین بردارو ویدیو را تو خوش تماشا کنین باور میکنین از کجا خونه زمین کوارتیر در کره در کامنتر بنویسین من ارزان تری افتاد در کانال میمونم و کسی که خونه های ماشین های کوارتیر مقصد چیزی که برای فروش دارین میتونین که طریق ما واتساپ در ما روان کنین ما برای خریدارو یا رکلام سازش میکنیم اگر نسترناتون ساز باشه دونه لایکی را بچخین کسی در کانال ما مهمونین پادپیسات کنین رفتیم که دوستان عزیز پیش خونه‌ها سر کردن یک کارتکی رکلامچه داریم کدومی که در مسکو و ماسکوفسکی اوبلاست دا складу کار میکنین اگر شما استرچ پلیونکا پی هستید همون را میتونین که بردارو جمع کرده هم برداره که نمرش هموندگی هم خیلی چیزا را می‌خریده دوستانی عزیز و کدومی که در استرویکو کار میکنین بردارو استرویکو اگر شما کار کنین توربوی پلاستیک هسته کو اونم را میتونین که جمع کنین اینم یک نمرش هموندگی اینم یک خیلی چیزا را می‌خریده نقش بردارو و خواهر عزیز ایروی کیلو زاویسید میکنم کیلو میکشه چند کیلویی که بروی سومتونه نخت میتیا адрес ҳамин бародар территорияи Москва ё Московский област бардро агар шумо мехоҳед ки маълумоти бештар бигиред мисол ана чӣ хеле чизора мехара ина номерои телефонаш амондагиам хай бардро ман ҳамин маълумот дода тонистам номерои телефонаш ҳаста номерош имо WhatsApp дора ҳамин хеле чизора бардро мехарида دوستان عزیز مگذاریم با یکم اعلان امروزه یکم اعلان دا یک فیرما را توصیه میتیم کار فقط برای زنها التماس نکی مردکان ننویسین فرقش نیست ما پشکو مثال در تاجیکستان و در آسیا باشین میخواهید در خانه نشسته طریق تلفن پول کار کنید و هر ماه معاش خوب گیرید پس در همین رقم‌های واتساپ دیدین در همین رقم‌ها نویسید یک پشکا طرز کارش ماده میفهمونه یکی بردارو التماس شما ننویسین که برای این کار فقط برای زنهایی که مثال بکارن بتونن که از طریق تلفن در خانه مثال معاش خوب گیرن و هر روز مثال پول کار کنن دوستان عزیز اپاشکو مادرو مثال نمرش نویسگیم زنگ زده معلوماتی بیشتر را بگیرین دوستان عزیز مگذاریم با دیوم اعلان امروزه از یک انا کامباین فروشی را گپ میزنیم بعد ای کامباین بردارو زمین خانه و کوارتیرو هستیده خب بودی خود گوشنین کامباین فروشی برای گندم میزدای سالی برآمدش تخمینا 2012 گفتگی کراسکاش заводской балонош میونه قرار داره بردارو انا در ناحیه وخش جماعت گلیستان در نرخش 12,000 سامان میگه اینا کامباین فروشی 12,000 سامان سودا میشوه 77,000 рубл мешида бародар ҷоно ина бардро рублшам навистам ки бисёр хай дар Россияин бифаҳмем ки чанд сми урусӣ мешавад номерои телефонаш ҳаст занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз анака мегзарем ба як замини арзони дига бовар ки замини фиши бардро қарор дорад дар ноҳияи фархор қишлоқи қизилсу тарафи застав навистагиай 7 сотиқ заминда дар хона кайлдор веран кухни баня фундаментош рехтагиай о светаш бардро ҳастай бо каналам наздик будай ҳуҷҷатош 100% гирди замина фундаментои заборош рехтагиай нарша бардро ва хоҳарои азиз 32,000 сомон мега камтар савдо мешава уруси қати 205,000 рубл мешава бардро 32,000 сомон бовар ки сумешид ҳози мехаридамаш номерои тоҷикистон шамаста номерои россияш да имо WhatsApp дора занг бизанед замини арзон аз ноҳияи фархор бихарем бешухӣ دوستان عزیزم مگذاریم با چهارم اعلان امروزه کسی که از ناحیه رودکیان بردارو این خانه ارزان ای دست نتین بشخی جای سوز دای نرشم میارزان نرشم ارزان ای با دقت گوشنین خانه افشی бардро қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ тарафи чойхона пеши радиостансия будай 2 сотиқ заминда 3 дар хона қати кайлдорш кардагӣ кухни баня дурнушдай ремонташ падабояй ов светаш ҳастай ҳуҷҷатош қарор дора мега хай мисол агар касе харидор бошем бо маслиҳат мекунем гирди хона маҳкам дарвозаи хушӯ часпондагӣ беринда ҳоҷатхонарам дора нарша бардро ва хоҳарои азиз 230,000 сомон мега
1 миллион 472 000 рубл мешидай. касе харидор бошен савдо мешава ё квартира қатӣ дар шаҳри Душанбе ҳам боша алиш мекунем. номерои телефонаш ҳастай имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. ولی در ویدیو کвартирои арзон ҳам ҳастай бардро бо як бор дига даётон биёрам. дӯстони азиз, анами хонаи десен срочни ҳами соҳиб бишда гарени сум дар коре бардро. касе ки аз шаҳри ваҳдатен бешухин ҳами соҳиб бишда гарени сум дар корае. бо диққат гӯш кунен. хонаи фиши бардро қарор дорад дар шаҳри ваҳдат пеши ҳамин балнисаи мачитон дабдаи қишлоқи Гилистон. сесимара ҳай то хонара. 6 сотиқ заминда 3 дархона қатӣ кайлдориш кардагӣ, кухни баня дурунашда мега. ремонтш бардро коробка яъне ки шкатурша кардагӣ мега. пул боша бардро хая ранг бориш мекунӣ ва медрои зиндагӣ мекунӣ. ову светаш ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош қарор техпаспорт дора. беринда бардро ҳоҷатхонарам доштай. нархша 65 000 сомон мега. 416 000 рубл мешава, бо савдо мешава. номерои телефонаш аст. занг зада хонаи арзона аз шаҳри ваҳдат ҳозир бихарен. ана ки бардро мегзарем ба 6 элони имрӯза. лайкоране ки фаромӯш накарда бошен. ана касе меҳмонем подписатсия кунен дар канали мо то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. дӯстони азиз, хонаи десен заминаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, пешти заправкаи Ориё. 6 сотиқ заминда 4 дархона қатӣ кайлдориш кардагӣ, баня дараништай, ремонтш бардро замонавӣ бидай. ову светаш ҳастай, ҳуҷҷат 100% беринда бардро времянка дора. ана ошхона, баня, кухни, ҳоҷатхона бардро ҳам хеле чизо да берин доштай. нархша 255 000 сомон мега. 1 миллион 632 000 рубл мешидай. харидорро аниқ занг бизанен, бо арзон мешава. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. бардорои азизам, бардоре ки дар ғарибиям, бардоре ки аз Тоҷикистон тамошо дорен, ана аз шаҳри Душанбе агар квартира кофтеса бошен, ина бардоро квартира фишӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пишти сеюм дарвозаи корвон. шаҳри Душанбе, пишти сеюм дарвозаи корвон. дӯстони азиз, як хонага дар 4 этаж қарор дора, ремонтча люкс гуфтагиай. ов светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. бардоро ами ана квартира пад ключ бидай, ба ҳама чиза чораш. мақсад ами пула метиво медрои зиндагӣ мекунӣ. ягон чай бозор намехарем, продуктатам бихара, бидро зиндагӣ ки. нарша бардоро 205 000 сомон мега. 1 миллион 312 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед, номерои телефонаш имо WhatsApp дора. дӯстони азизам, мегзарем ба 8 элони имрӯза. аз куҷое ки мисол хона, замин, квартира намондесам дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфта дар канал мемонам барои шумора. дӯстони азиз, хонаи десен заминаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, камтараи бозори корвон дуртар. 6 сотиқ заминда 8 дархона кардагӣ, калдор, баня дурунаштай мега, ремонт дора хона. ов светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, беринда ошхона, баня, ҳоҷатхонарам дора. гирди хона бардоро чихеле десен маҳкамай. нархша 210 000 сомон мега. 1 миллион 344 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанед, номерош имо WhatsApp дора. дӯстони азизам, мегзарем ба 9 элони имрӯза. ана бо як хонаи заминӣ бидай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе ишам. ҳозир гӯш кунем, ай маълумотша гап мезанам метам. ана хонаи фиши бардоро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Навбунёд 4, ай бозори корвон дуртар. 8 сотиқ заминда 4 дархона кардагӣ, баня, кухни дурунашдай, ремонташ замонавӣ бидай. ов светаш ҳастай, ҳуҷҷат 100%. дӯстони азиз, ҳамин хонаи десен ба чиза чораш мега. ҳама чиза чораш месодаида мақсад. нархша 243 000 сомон мега, савдо мешава. 1 миллион 552 000 рубл мешидай. 1 миллион 552 000 рубл. номерои телефонаш аст, занг бизанед. ана ки бардоро мегзарем бо ба як квартираи арзони дига. квартиро да гузаштем бардоро, чихеле ки дар аввали видео гуфтам 4 хонага квартира ҳаста, 190 000 сомон. ина бардоро ҳам 4 хонагае ки ҳозир ман маълумотша гап мезанам метам, бо диққат гӯш. квартира фиши бардоро қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешнаш Сарбанд, 4 хонага дар 4 этаж қарор дорад, 110 квадратни метр, кӯчаи Борбад. бардоро анадоми пешина хона ремонт кардаги ҳисоби квартира мега ки дар 4 мошина қарор дорад, 4 ҳуҷраи, таъмири миёна, дорои балкони калон. нарша бардоро 190 000 сомонай.
4 комната 190,000 сомон дар шаҳри Левакан. номи пешинаш Сарбанда, касе намедона. 1,213,000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанед. دوستان عزیزم مگذاریم با 11 اعلان امروزه با یک کوارتیر ارزان دیگه برای شما را یافتم. انا کوارتیر افشی بر درو قرار دارد در شهر روغون، سه خانگاه در 9 اتاج قرار دارد، 78 کوادرات متر در سنتری امی شهر روغون بوده. دوم پیشنه خانه ریمون کردگیه میگه. سوی کوارتیر میگه که سروش نباید امی سه خانگاه را بفروشیم. خب پلوشش 78 کوادرات بوده بر درو در شهر روغون. چقدر گفتم نرخش 141,000 سومان میگه. ارزان علیش میکنه. 141,000 сомон бардро 900,000 рубл мешидай. Харидорои аниқ занг бизанен бо арзон мешава. Алиш ҳам мешава гуфтагиай. Хай бардро алиш гуфтагӣ нест ки ба чи алиш мекунем. Хай номерои телефонаш аст, занг зада ё ба ягон чи алиш мекунен ё 141,000 сомон мехарен ша. دوستان عزیزم مگذاریم با 12 اعلان امروزه مونده نباشیم. با бардорои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки Ленинский райони пешинаш. Як хонага дар 9 этаж қарор дорад, 49 квадратни метрай. Дом бардоро навастройка буда, хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки ана квартира дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки Ленинский район гуфтагиай. Дом 10 этажа буда бардоро и квартира дар 9 этажаш қарор дорад. дом бардоро тайёрай кладовкаш рафтесай, ду комната карда мешава. Як комната буда, ду комната карда мешидаиш. нарша бардоро 135,000 сомон мега. 135,000 сомон, 862,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. ака мегзарем ба ҳамун ҷои қазиқи худам да бардоро ҳами хеле охи бовар ка мехонам роҳат мекунам да. уже пеша оли нахонда уже хандам мегира. навистай ки абача дар рамазон шуд рафтай ки чанд рӯз набудӣ. ина ди бардро нега ки шуд рафтай ки чанд рӯз набудӣ. хай не шум нарафта, ҳами як рӯз пас видео кардес ҳама мумкин бародарҷон ту подписатсия кардагӣ набошида канали ма. вақте ҳам подписатсияра ҷиқдӣ ҳам зангулара болагиш дамонди, ҳар ҳами як рӯз пас туда видео рафтан мегира. насиб иншоалла агар наам барем зинда бошем, як рӯз пас видео рафтан мегира. хай бародарҷоно ана як рӯз пас ман видео мекунам, баъд иҷа рамазонай, баъд камтар хеле монда мешавам да. монда шидагӣ бошум, ба кам хеле чақчақ намекунам да. дӯстони азиз, хай рамазон шумо маро бифаҳмед. ханам хеле бародарҷоно мехонем бо дига комментарияра. бардорои азиз, яду видео да гуфта будам ки ана видеои мара ба VPN тамошо кунед, штоби ки ана модам ягон чи даромад шава. и бародар нависай ки бародар VPN қати тамошо мекунем, фақат пулаш папалан. гавнес яки ютуб қапул намета ки пулаш папалан шавад бешхи. оли бисёрат фикр мекунем ки миллион кор мекунан. не бародар, ям як чи зиндагӣ пулӣ мешавам ардак борида. фикр накунем ки мо миллион кор мекунем бешхи. мехонем дигаша. ана нависай ки номер дори ҷон безан боши зурай да. ишдаат пед наметем. биё мегзарем дигаша. ай киҷо акай қавақт меёвӣ, и ходама ҷавоб метӣ, мега гапат надорум ака. ай компания мегафонда муштариҳои худат бисёрай. дӯстони азиз, ибо навори хонаҳои фурӯшии имрӯза ана комментариҳои фасонтон амай нахай бо камкам хондам ки ана ман бихандам, шумо ҳам камкам биханден да бародарҷоно. ибо навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки хона замин квартира ма дарои кадан ма арзонтар ёфта дар канал мондам бардро. имконият боша лайкора биҷиқен, ҳами видеора имо ватсап чи сайте дорем падилица кунен ва бардро касе ки то охири видеора тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо кардем. ва дӯстони азиз, ана фақат дастгирӣ кунен, лайкора биҷиқен, дар комментария бинависен ки беҳтарин видео ака инамқа дастгирӣ кунен. гапто надорам бардро ва гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошем бардро. хай.